Ассалому алайкум дӯстони азиз. Шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Хоб дӯстони азиз, хонаи духонага аст. То охири навора тамошо кунем. Лайк мемонем, комментарияда баҳогузорӣ менамоем дӯстони азиз. Дар канал обуна мешавем. Айни ҳол мо қарор дорем дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ, кӯчаи Қурбонов М. Роҳе ки мебинем дӯстони азиз, роҳи Овир аст. Хонаи фурӯшӣ рӯпарӯи Сифат фарма. Ана ҳамин биное ки мебинем дӯстони азиз, аркае ки мебинем, роста ки медароем бинои 16 ошёна. Хона дар дуюм ошёна қарор дорад. Ду дар хона 60 квадрат. Аз ин бар хонаи ақди никоҳ мешавад ростаки дӯстони азиз. Кром замон. Ана ҳамин биное ки мебинем 60 квадрат аст дӯстони азиз. Ҳозир рафта аз пеш ба навор мегирем. Бино парковкаи калон дорад. Аз ин бар полни камерои бехатарӣ дар даруни бино, дар берун аз бино ҷойгир аст. Як шлагбанд дорад дар инҷо дӯстони азиз. Хоб, нархи хона 960 000 сомон, боз муомила дорад. Номерҳо барои тамос 978 13 13 880 40 75. Меравем ба сӯи хона, полни маълумоти беҳтарро баъдан боз медиҳем дӯстони азиз. Ана ҳамин бино аст. Тирезаҳояш аз тарафи пушт аст дӯстони азиз. Хоб дӯстони азиз, ана аз шоҳрои Калон ба арка ростаки даромадем. ҳавли плашадкаи дом ана ҳамин аст дӯстони азиз. Хонаи фурӯшӣ дар ана ҳамин бино 16 ошёна ҷойгир аст. Тагаш бошад, тагаш парковка ҷои мошин аст дӯстони азиз. Падезаш ана ҳамин аст дӯстони азиз. Инҷо мебинем плашадка, ҷои парковка мошини, таъдам парковка дорад, ҷои скаменка. Ҳозир рафта даруни падезро баъдан ба дуюм ошёна баромада хонаро ба навор мегирем. ҷо роҳи лифт аст дӯстони азиз. дари дигараш бошад, лесиса. хоб дӯстони азиз, ба дуюм ошёна баромадем. ростаки аз тарафи дасти чапмон хонаи фурӯшӣ аз тарафи дасти рост мешавад дӯстони азиз. ана ҳамин хонаи фурӯшӣ аст. хоб, дар инҷо мебинем дар коридор камераи назоратӣ аст дӯстони азиз. ростаки ба даруни хона медароем. мебинем як калидорчаи холи калон аст дӯстони азиз. ростаки калидор мешавад. аз ду паҳлӯ комнатаҳо ҷойгир мешавад дӯстони азиз. аз тарафи дасти чапамон ҳоҷатхона ва душевой алоҳида аст. ростаки аввалан аз ана ҳамин залаш ба навор мегирем дӯстони азиз. ремонташ ремонти хуб аст, ремонти нав кардагиан. потолокаш ҳам фигура задагиан дӯстони азиз. хоб, хона бе чизи чора фурӯхта мешавад. нафароне ки хоҳанд чизи чорааш хати дагавор мекунем ва чизи чораш ҳам мефурӯшанд дӯстони азиз. хоб, централни отопление дорад дӯстони азиз хона. ростаки мебинем як балкони калон дорад. дар балкон кухни кардагиам дӯстони азиз. инҷо як шкаф, стенка, балконшам отопление дорад. хоб, як кондитсионер дар кухни. роҳ ба сӯи калидор ана ҳамин буд дӯстони азиз. ҳам аз тарафи калидор ба тарафи балкон кухни роҳ дорад, ҳам аз тарафи зал. кухни гарнитур. хоб, рафта аз тарафи калидор ба навор мегирем. шаст квадрат аз гуфтем. рӯи калидораш калидор рост ба сӯи кухни. полҳо ламинат задагиам дӯстони азиз.
аз тарафи дасти ростам гуфтем як комнатаи спальни, ду хонага, дуюм комната спальня аст дӯстони азиз. камерое ки дар падеж аст дӯстони азиз, аз ин ҷорам наворашро тамошо карда мешавад. аз ҳамин соҳибхона аст камеро. хоб дар ин ҷо гуфтем ки як ҳоҷатхона, ҳойни кафел, термикс, дуюм дараш бошад ҳамон. кабина безанем тамом. отоплени дорад, батарейка дар даруни ҳамомон. вайфай ҳаст. хоб дӯстони азиз, як бори дигар такрор мекунем. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи исмоили сомонӣ, кӯчаи қурбонов м, ориентир славянский, пушти гранд отель. бинои 16 ошёна, хона дар дуюм ошёна қарор дорад. дудархона квадрат 60, централни отоплени дорад. нархи ин хона гуфтем ки 960 000 сомон. боз муомила дорад. хариду фурӯш ба асъори миллӣ ба роҳ монда мешавад. номерҳо барои тамос 978 13 13 ватсап, як номери дигар 880 40 75. дар ана ҳамин номерҳо занг мезанем, маълумоти бештарро соҳибмулк медиҳад. дар описания маълумоти пурраш ҳаст дӯстони азиз. болои будан номерҳои мо 915 61 53 53. барои реклама дар ватсап муроҷиат кунед, ҳатман барои реклама кӯмак мерасонем. хуб, раҳмати калон, то навори дигар.